гурӯҳи 60 нафараи корвони модарони ваҳдатсаро ба маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд омаданд. Онҳоро субҳи имрӯз санаи 14 июл масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳр дар даромадгоҳи Боғи Камоли Хуҷандӣ истиқбол намуданд. меҳмонон нахуст аз боғи фарҳангии фароғатии Камоли Хуҷандӣ, хонамузеи Хоҷа Камоли Хуҷандӣ ва осорхонаҳои муассисаи давлатии Маҷмаи тарихиву фарҳангии Қалъаи Хуҷанд дидан намуданд. Дар осорхонаи тарихии вилояти Суғд корвони модарони ваҳдатсароро Роҳбаланд Шарифа Сайфиева ҳамроҳӣ намуд. Ба меҳмонон оиди тарихи бозёфтҳои нодир ва қаҳрамонони халқи тоҷик, яъне аз даври асри санг то замони истиқлолият пурра фаҳмонида дода шуд. Таъкид гардид ки гурӯҳи 60 нафараи занону бонувон аз тамоми минтақаи ҷумҳурӣ буда намояндагони касбу кори гуногун мебошанд. мақсади асосии модарони ваҳдатсаро ин пеш аз ҳама дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ васф кардани сулҳу истиқлолият, тарғибу ташвиқи дастовардҳои миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун асоси ва ганҷи бебаҳои миллати кӯҳанбунёди таърих ваҳдати миллӣ аст ва имрӯз кулли занону модарони ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд қарор доранд. Зиёда аз 60 нафар занони фаъоли ҷумҳурии Тоҷикистон аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, аз вилояти Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, шаҳри Душанбе, минтақаи Рашт дар 54 ҷамоати деҳоти вилояти Суғд чорабиниҳои гуногунро роҳандозӣ намуданд. ҳамзамон дар 30 қисмҳои низомӣ ки пеш аз ҳама барои боз ҳам рӯҳбаланд намудани афсарони мо, сарбозони мо, фарзандони мо, модарон ба онҳо вохӯрӣ намуданд. ва ин иқдомҳо таи 2 сол аст ки дар ҷумҳурӣ роҳандозӣ мегардад. соли гузашта дар вилояти Хатлон ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва имсол дар вилояти Суғд ба моҳи август дар минтақаи Рашт баргузор карда мешавад. бино ба иттилои раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбонзода Ҳилолбӣ Ҷумъахон корвони модарони ваҳдатсаро чанд сол мешавад ки бо ҷалби занону бонувони касби кори гуногун роҳандозӣ карда мешавад. ҳадаф ин пойдории дӯстии занону бонувони минтақаҳои гуногуни кишвар ба ҳисоб меравад, зеро онҳо бо ин васила аз таҷриба ва фаъолияти кории бонувони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ огоҳ мешаванд ки ин барои табодули таҷриба низ мусоидат мекунад. имрӯз занону бонувони мо дар тамоми соҳаҳои иқтисоди миллии кишвар фаъолона ширкат варзида истоданд. занони мо имрӯз омӯзгор ҳастанд, ихтироъкор ҳастанд, муҳандис ҳастанд, энергетик ҳастанд ва дар сохтмони аз ҳама азими аср сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Руғун имрӯз занони мо фаъолият намуда истоданд ва ҳатто яке аз масалан ба ҳайси булдозерчи зани тоҷик имрӯз фаъолият карда истодааст ки ин боиси ифтихори кулли занону бонувони мо ҳастанд. занону бонувони мо шикастнопазир ҳастанд. занону бонувони мо ваҳдатсаро ҳастанд. занону бонувони мо нерӯи бузурги қувваи ҷамъият ҳастанд ки имрӯз сарвари давлат низ ба онҳо такя мекунад ва кулли занону бонувони кишвар тамоми дастуру супоришҳои сарвари давлатро якдилона ҷонибдорӣ мекунем. занону бонувон ки дар сафи корвони модарони ваҳдатсаро мебошанд аз сафар ба шаҳру ноҳияҳои кишвар махсусан шаҳри Хуҷанд қаноатманд ҳастанд, зеро аксарияти онҳо бори аввал ба шаҳри Хуҷанд омаданд. онҳо аз мавзеъҳои тарихии шаҳр дидан карда бо фаъолияти як қатор занону бонувони ҳунарманд, омӯзгору табиб ва дигар касбу кори гуногун шинос шуданд. аз ин рӯ таассуроти ҳар яки меҳмонон хеле ҷолиб буд. ташрифи мо ба Хуҷанд омадан ин якумин бор аст ва мо аз мана осорхонаи Камоли Хуҷандӣ дидан намудем ва аз ин осорхонае ки дар инҷо ҳозир ҳузур дорем дидан намудем. дар инҷо бештар мо аз тамоми ҷойҳои тарихие ки дар шаҳри Хуҷанд аст шинос шудем. дӯстӣ байни тамоми қишрҳои ҷомеа, тамоми ноҳияҳо, тамоми шаҳрҳо, яъне ки аз Панҷакен дидан кардем, аз ноҳияи Масҷои Кӯҳӣ,
ва аз ноҳияи айнӣ мо дидан кардем ва ин хеле барои мо таъсирбахш буд барои шиносоӣ, барои дӯстӣ байни ин занон, байни ин ноҳияҳо. Мо хеле хурсанд ҳастем, ки моро бештар бо як самимият, бо як тамоми хушиҳоро ба мо ато фармуданд ва мо аз ин ҷо хурсанд ҳастем, ки дар ин ҷо омада бо ин қишрҳои ҷомеа шинос шудем. Коровони модарони ваҳдатсаро тибқи барнома дар 54 ҷомоату деҳот ва шаҳру навоҳии вилоятӣ Суғд инчунин 30 қисмҳои низомӣ идома мекунад. Яке аз мақсадҳо агар табодули таҷриба бошад, дигар ин фароҳам овардани фазои дӯстиву ваҳдат байни ҳамдигар аст. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.